амарӯза бо 5 забон барномаҳои иттилоотӣ ва татбиқи сиёсати хориҷӣ байналмилалии президенти ҷумҳурии тоҷикистон намудани истеҳсоли маҳсулоти воридотӣ ва استقلالت دولتی جمهوری تاجیکستان امکانات فراوان ҳояи давлатдорӣ اطرامزی صلح وطن در ҷумҳурии тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ در همه دور و زمان نیروی پیشبرنده جامعه و شمال ذره خاک پاک وطن عزیزمان بسا عزیز و مقدس است. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه علم سرزمین کنید، شکرانه علم دولت کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷманд. нашри барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонад. имрӯз дар шаҳри душанбе таҳти раёсати раиси маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ иҷлосияи ҳаштуми маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати шашум баргузор гардид. аъзои маҷлиси миллӣ дар оғоз қарорҳои дахлдорро оид ба интихоби котибот тасдиқи рӯзномаи иҷлосия иборат аз 56 масъала қабул ва бо тартиби муқаррар гардида ба баррасии онҳо шурӯъ намуданд. тибқи рӯзномаи иҷлосияи ҳаштуми раисони кумитаҳои маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раҳмон дилшод, ҳакимзода қурбон, гулзода маҳмадшоҳ, ҷумъазода шарифҷон ва раҳимӣ фарҳод маъруза карданд нисбат ба қонунҳои баррасишаванда хулосаҳои кумитаҳои дахлдорро иброз карданд. дар рафти иҷлосия аъзои маҷлиси миллӣ қонунҳои конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи суди конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи судҳои ҷумҳурии тоҷикистон ва қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани илова ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани илова ба кодекси мурофиавии ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйир ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйирот ба кодекси мурофиаи ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани илова ба кодекси мурофиавии граждании ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани илова ба кодекси мурофиавии иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру илова ба кодекси замини ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид оид ба ворид намудани тағйир ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ оид ба ворид намудани тағйиру илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи низоми иҷозатдиҳӣ оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи маориф оид ба ворид намудани тағйирот ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи амнияти нақлиётӣ оид ба ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мақомоти худфаъолияти ҷамъиятӣ ва як қатор қонунҳои дигарро ки дорои хусусияти такмиливу мукаммалгардонӣ ва мутобиқсозӣ ба санадҳои меъёрии ҳуқуқии ҷумҳурии тоҷикистон мебошанд муҳокима ва ҷонибдорӣ карданд. дар иҷлосияи ҳаштуми маҷлиси миллӣ кодекси андози ҷумҳурии тоҷикистон ва 5 қонуни мукаммал қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи муқовимат ба терроризм дар бораи истифодаи энергияи атомӣ дар бораи паррандапарварӣ дар бораи ҷавонон ва сиёсати давлатии ҷавонон ва дар бораи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш аз ҷониби аъзои маҷлиси миллӣ ҷонибдорӣ гардиданд. дар ҷараёни иҷлосия пас аз баррасии пешниҳоди прокурори генералии ҷумҳурии тоҷикистон аъзои маҷлиси миллӣ ҷиҳати бекор кардани дахлнопазирии судияи суди олии иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон ширинзода эраҷ сифот барои ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашидан ва ба ҳабс гирифтани ӯ ризоят доданд.
инчунин тибқи пешниҳодҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон қувватзода фотеҳ ҷумъа судияи суди конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон хушмаҳмадзода алифмо судияи суди олии ҷумҳурии тоҷикистон ва қосимзода сулаймон оймаҳмад судияи суди олии иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон интихоб гардида салимзода юсуф сафар бо сабаби расидан ба синни ниҳоӣ дар вазифаи судия будан аз вазифаи судияи суди олии ҷумҳурии тоҷикистон темурзода шамсиддин сафар бинобар вафоташ ва ширинзода эраҷ сифот бинобар содир намудани кирдоре ки шаъну эътибори судияро пас мезанад аз вазифаҳои судияҳои суди олии иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон бозхон карда шуданд. аъзои маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон лоиҳаҳои қарорҳои маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистонро дар бораи тасдиқи системаи хароҷоти маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон барои соли 2022 ва бастаи вазифаҳои дастгоҳи маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи пеш аз муҳлат қатъ намудани ваколати узви маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Файзов Ёдгор ва дар бораи аз мансаби муовини раиси маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон бозхон намудани Файзов Ёдгор баррасӣ аз рӯи онҳо қарорҳои дахлдор қабул намуданд. дар фарҷом раиси маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ зимни баромади худ фаъолияти маҷлиси миллӣ ва мақомоти онро дар соли сипаришуда истода 2021 натиҷагирӣ карда вазифаҳои аъзои маҷлиси миллиро дар соли 2022 муайян намуданд. бо ҳамин иҷлосияи ҳаштуми маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати шашум ба кори худ анҷом бахшид. идомаи барномаи ахбор бо ташаббус ва дастгирии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон санъати фалакхонӣ ба қатори ҳунарҳои касбии овозхонӣ шомил гашта ансамбли фалак мақоми давлатӣ гирифт. боиси ифтихору сарфарозист ки дар иҷлосияи 16-уми кумитаи байниҳукуматӣ оид ба ҳифзи мероси фарҳанги ғайримоддии ЮНЕСКО ки дар шаҳри Париж тариқи видеоконферонс баргузор гардид номинатсияи фалак ба феҳристи мероси фарҳангии ғайримоддии башарият ворид шуд. оид ба ин рӯйдоди муҳими фарҳангӣ имрӯз дар вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон ҳамоиш доир гардид. гузориши Бобокалон Амизода. фалак яке аз мусиқиҳои суннатии мардуми тоҷик буда тӯли ҳазорсолаҳо ба мо мерос мондааст. барои муаррифӣ ва эҳёи фалак аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон низ пайваста тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ мегарданд. ташкил шудани ансамблҳои фалак ки баъди соҳибистиқлолӣ дар мамлакат роҳандозӣ гардиданд талаботи ҷомеаро ба ин намуди мусиқӣ қонеъ намуданд. пазируфта гардидани ташаббусҳои фарҳангпарваронии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз он шаҳодат медиҳанд ки сиёсати фарҳангӣ аз авлавиятҳои сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб меравад. унсури фарҳангии фалак дар ҷаласаи 16-уми кумитаи байниҳукуматӣ оид ба ҳифзи мероси фарҳангии ғайримоддии ЮНЕСКО ки дар шаҳри Париж тариқи онлайн баргузор гардид номинатсияи фалак ба феҳристи мероси фарҳангии ғайримоддии башарият ворид карда шуд. дар робита ба ин дар вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки коршиносон ҳунармандон ва хабарнигорони васоити ахбори умма ҳамоиш доир гардид. муждае ки ба ҷониби тоҷикистон расид ин пазируфта гардидани номинатсияи фалак ҳамчун унсури фарҳангии миллии тоҷикӣ мебошад. ин унсури фарҳангӣ имрӯз аз ҷониби созмони милали муттаҳид оид ба масъалаҳои илм маориф ва фарҳанг пазируфта шуд ва қобили зикр аст ки саҳми пешвои миллат дар эътироф гардидани ин ниҳоят муҳим ва калидӣ мебошад. пазируфта гардидани мероси фарҳангӣ чӣ моддӣ ва чӣ ғайримоддӣ аз ҷониби созмони милали муттаҳид оид ба масъалаҳои илм маориф ва фарҳанг кори саҳл ва содае нест. ин кори ниҳоят бузург ва калидӣ мебошад. бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ки ба мо имкон дод анъанаву суннатҳои миллии худро аз нав эҳё намоем, ин мусиқии аҷдодӣ бештар рушд намуда он ҳамчун мусиқии касбии тоҷик ба оламиён муаррифӣ гардид. имрӯза дар тамоми гӯшаву канори ҷумҳурии тоҷикистон ансамблҳои фалак фаъолият мекунанд ки онҳо ин намуди мусиқии миллиро бо нозукиҳои ҳунари фалаксароӣ нигоҳ дошта дар муаррифии он низ саҳми беандоза доранд. Бобокалон Амизода, Ҳафизуллоҳ Саъдулло, Ахбор.
идомаи ахбор дар ноҳияи мурғоби вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон дар баробари дигар идора ва муассисаҳо шабакаи барқ ба зимистон омодагӣ дида ба истифодабарандагони нерӯи барқ хизмат мерасонанд. айни ҳол нерӯгоҳи барқи обии тоҷикистон бо тавоноии 750 киловатт ва нерӯгоҳи барқи офтобӣ бо тавоноии 220 киловатт нерӯи барқ истеҳсол мекунанд. гузориши хабарнигорони мо. ба мақсади расондани хизмати хушсифат ба истеъмолкунандагои нерӯи барқ дар оғози тирамо ҳамаи таҷҳизоти нерӯгоҳи барқии обии тоҷикистон ва нерӯгоҳи барқии офтобӣ аз назар гузаронида шуда баъзе ҳазонҳо аз таъмири ҷорӣ бароварда шуданд. тавоноии умумии ду дастгоҳи истеҳсоли барқи нерӯгоҳи барқии обии тоҷикистон 1500 киловаттро дар бар мегирад. дар фаслҳои баҳору тобистон ва оғози тирамо нерӯгоҳи тоҷикистон бо тамоми тавоноияш нерӯи барқ истеҳсол менамояд. айни ҳол нерӯгоҳи барқии обии тоҷикистон 750 киловатт ва нерӯгоҳи барқии офтобии мурғоб 250 киловатт нерӯи барқро истеҳсол намуда аз рӯи реҷаи муайян маркази маъмурии ноҳия ва деҳаи кӯҳнақорғани ҷамоати деҳот ба номи Гожо Бердибаевро бо нерӯи барқ таъмин намуда истодаанд. дар рӯзаҳо 1531 муштариёни маркази ноҳия ва деҳаи кӯҳнақорған аз он ҷумла 1434 аз ҳисоби аҳолӣ ва инчунин 97 муштарӣ аз ҳисоби муассисаҳои маорифу тандурустӣ, корхонаҳои давлатии хусусӣ ва қисмҳои ҳарбӣ бо барқи хушсифат таъмин ҳастанд. 2 сол қабли ҳамаи истеъмолкунандагои нерӯи барқи ноҳияи мурғоб бо ҳисобкунакҳо таъмин гардида ҳар як муштарӣ имкон дорад бо истифода аз техникаи электронӣ пардохти ҳаққи истифодаи нерӯи барқро назорат намоянд. иловатан бо истифода аз нерӯи барқии хушсифат фаъолияти муассисаву корхонаҳои давлатӣ ки аз техникаи компютерӣ истифода мебаранд ба маротиб беҳтар гардидааст. фаъолияти нерӯгоҳ бошад зери назорати видеоӣ буда ҳамаи камбудиҳо сари вақт бартараф мегарданд. дар шаҳру ноҳияҳои вилоят хатлон барои ҳифзи саломатии аҳолӣ бо дастрас шудани вояи ваксина саривақт бар зидди бемории сироятии COVID-19 ваксина гузаронида мешавад. ин навбат кормандони соҳаи маорифи вилоят иммунизатсия карда шуданд. гузориши хабарнигорони мо. омӯзгорон аҳли зиёи мамлакат буда тарбияи насли созандаву эҷодкор аз заҳмати шабонарӯзии онҳо вобастагӣ дорад. тибқи нақшаи кории ситоди вилоятӣ оид ба мубориза бар зидди бемориҳои сироятии омӯзгорони шаҳри Бохтар тасмим гирифтанд ки қабл аз ҳама худи онҳо ҳамчун намунаи дигарон ваксина бигиранд. мо коллективи 120 нафараи омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 6 шаҳри Бохтар ба номи Лоиқ Шералӣ дар марҳилаи аввали ваксинагузаронӣ зиёда аз 80% омӯзгоро аз ваксинатсия гузаронда шуданд. имрӯз мардуми тоҷикистон дарк намоянд ки чунин бемориҳои хафноки дар ҷаҳон зиёд шуда истодааст. тоҷикистон низ ба давлатҳои дунё рафтуомади транзитӣ дорад. дарк намоянд ва худро ваксинатсия кунанд то ки тоҷикистон ки давлати сайёҳӣ ҳаст имконияти хуруҷ накардани ин бемориҳо ба вуҷуд меояд. табибони кӯмаки аввалияи тиббии санитарии шаҳри Бохтар дар маркази саломатии шаҳрӣ ва ҳам бевосита дар муассисаҳои таълимӣ омӯзгоронро ваксина мекунанд. мо коллективи омӯзгорони лисеи давлатии рақами 1 шаҳри Бохтар якҷоя ин иқдомро дастгирӣ намуда ҳамаҷониба ба дигарон низ пешниҳод ва хоҳиш менамоем ки аз ин ваксина гузаранд, зеро мо низ аз ин ваксина дар 2 марҳила гузашта соҳиби шаҳодатнома гаштем. наздик ба 1 сол мешавад ки бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аҳолии мамлакат ваксина карда мешаванд. тибқи дастури вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон сокинони аз 18 сола боло бояд ваксинаи зидди бемориҳои сироятӣ гиранд. кормандони шабакаҳои кӯмаки аввалияи тиббии санитарии шаҳри Бохтар дар 2 марҳила беш аз 90% омӯзгорони шаҳри Бохтарро ваксина карданд. ҳамаи омӯзгорони муассисаи мо аз ваксинизатсия гузаштанд ки имрӯзҳо дар ҷои кор биналак рӯяи баландқатӣ кор мекунанд. дар ноҳияи Фархор майдони гармхонаҳои доимо амалкунанда дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ қариб 2 гектарро ташкил медиҳад. кишоварзон ва сокинони ноҳия ҳамзамон дар майдони беш аз 3 гектар гармхона бунёд карда дар он парвариши лимӯро ба роҳ монданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Саид Ҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон.
در نویای فرخور میدان عمومی گرمخانه‌های دائمی عمل کننده قریب 2 گکتار را تشکیل می‌دهد که در آن پرورش سبزیجات و لیمو برآ مانده شده است. با نظرداشت منفعت تشکیل چنین گرمخانه‌ها در برابر اهالی در بخش خواجگی‌های دهقانی نویه نیز سال میدان گرمخانه‌های دائمی عمل کننده زیاد کرده می‌شود. زیرا در شرایط نویه از چنین گرمخانه‌ها ساکنان در برابر سبزیجات و دیگر نانگوی محصولات کشاورزی حاصل فراوان لیمو نیز به دست آورده بازار استعمالی را تامین می‌نمایند. ما در گرمخانه نزد اهالی 36 بیخ نیهول پرورش داریم. سال گذشته از همین لیمونخانه ما 800 کیلو 3 سال کردیم لیمونای نقص صفتی خوب قطعی. امسال حاصلش نسبت به سال گذشته خیلی زیاده. موافق معلومات مسئولین ساحه زمان در نویه میدان گرمخانه‌های لیمو پروری در همه شکل‌های خواجگی‌داری 3 گکتار و 80 زمین را تشکیل می‌دهد. در جماعت دهات دهقان‌آباد نویه نیز میدان چنین گرمخانه‌ها نسبت به سال‌های پیشین زیاد گردیده است. در جماعت دهات دهقان‌آباد میدان گرمخانه‌ها در بخش اهالی و خواجگی‌های دهقانی زیاده از 1 گکتار را تشکیل می‌دهد. در این گرمخانه‌ها اهل زحمت به لیمو پروری و دیگر نمود زراعت‌ها مشغول می‌باشند. در گرمخانه نزد کارخانه جمعیت دارای مسئولیتش محمود صوفی فرخور سال دوم است که نیالای لیمو پرورش کرده می‌شود. در خواجگی دهقانی بهرام دهات دهقان‌آباد باشد در برابر استحصال لیمو برای وسیع کردن میدان چنین گرمخانه‌ها آماده کردن نیالای لیمو نیز برآ مانده شده است. برای دوام سال با سبزیجات و در این موسم با حاصل نیالای سیتروسی تامین نمودن بازار استعمالی طبق نقشه چهاربینی مقامات اجرا کننده دولتی باید میدان گرمخانه‌ها زیاد کرده شود. عین حال در نویه از 1 گکتار 11 زمین گرمخانه‌های دائمی عمل کننده 50 زمین آن به اهالی و 61 زمین گرمخانه‌ها به خواجگی‌های دهقانی راست می‌آید. موافق تحلیل متخصصان ساحه از گرمخانه‌های دائمی عمل کننده امکان است که تا 800 سنتری سبزیجات استحصال نمود. از جانب دیگر در این گرمخانه‌ها در همه شکل‌های خواجگی‌داری شماره معین ساکنان به شغل فرا گرفته می‌شود. тамошобинони азизу арҷуманд дар ҳаминҷо барномаи иттилоотҳои ахбор ба поён мерасад. тансиҳату хонобод бошед.